ҳоло маълум нест ки ин созишномаи нав то куҷо ба муҳоҷирон мисол аз паси документ қабул кардан мешаванд. дар ин масъала канали юристиҷаи 01 дар мо видео пахш кардем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. бародарое ки дороҳои гиёҳӣ мехоҳед ё ҳиҷомаи бепул мехоҳед дар Россия, марҳамат тамошо кунед ва ҳатман истифода баред. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, дороҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар бораи муоинаи тиббии муҳоҷирон созишномаи нав имзо карданд. чӣ хеле ки медонед, президенти Федератсияи Русия бо сафари корӣ ба шаҳри Душанбе сафар кард. Тоҷикистон ва Русия ба созиш расиданд ки муҳоҷирони кории тоҷик қабл аз муҳоҷират дар ватан муоинаи тиббӣ шаванд. пештар ташхис дар ҳудуди Русия анҷом мешуд ва даҳо муҳоҷирҳо бо ин гирифтор буданд, ба бемориҳои сироятӣ аз ин кишвар ихроҷ карда мешуданд. вале гуфта мешавад ки ҳар як созишномаи наве ки ба имзо мерасад ба манфиати муҳоҷирон мебошад, то ҳар як кори документатсияи муҳоҷирора осонтар бикунад. созишнома дар ин бора рӯзи 9 октябр пас аз мулоқоти Владимир Путин ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе ба имзо расид. яъне ба имзо расидани ин созишнома маънои ӯро дорад ки дигар муҳоҷирон метавонанд пеш аз сафар кардан ба Русия дар ана ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон аз муоинаи тиббӣ бигзаранд. чӣ хеле ки медонед, пештар вақтҳо ба Федератсияи Русия сафар мекарданд ва баъдан аз муоинаи тиббӣ мегзаштанд. мисол баъзе нафарҳое ки ба бемориҳои сироятӣ гирифтор буданд, ана ҳамин сабаб мешуду документшон намекарданд ва аз Русия депортатсияшон мекарданд. ва имрӯз бошад и ба кор меравад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз муоинаи тиббӣ гузашта баъдан дар Федератсияи Русия ин чиза пешниҳод мекунанд, мисол аз паси документ қабул кардан мешаванд. ин бод як информатсияи нав, боз ахборотҳои нав дар мавзӯи муҳоҷирон кишид мо пешкаши шумо мегардонем. ҳар як созишномаву ҳар як мулоқоте ки баргузор мегардад барои хубии кори муҳоҷирон ба манфиати муҳоҷирон ба имзо мерасад. ин чиза фаромӯш накунед. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед, номерои ки мебарояд занг бизанед, ин одамо худшон шуморо ба даста мегиранд, границаро мегзаронанд, то ки ягон проблемаи зиёдитон нашавад. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то кай идома мекунад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то охири моҳи ноябр давом мекунад, вале гуфта мешавад ки айни ҳол 55% даъваткунӣ ба хизмат нақшаш ба анҷом расидагӣ. дар ин масъала канали юристиҷаи 01 дар мо видео пахш кардем, метавонед рои дар оҷа информатсияи пуррара бигирем. боз як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон, мегуфтем ки патент дар Россия қимат шидай мегӯянд, ҳамин гап ростай? ҳозиражда қимат нашидай, вале дар назар ҳастай ки ҳамасола баъди соли нав нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия боло меравад. ҳозиражда чӣ хеле ки пештар буд, ҳамон хел истодагие. ҷаҳонгир Шоев нависонда: салом акаи Сорубон, ба ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ мешавад ки дар Россия мо кор кунем, камтарак маълумотем. ба ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ шумо наметавонед ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият кунед. яъне барои кору фаъолият кардан дар Русия шумо бояд ҳуҷҷати ронандагии российский дастрас кардагӣ бошед. Дилшод Турсунов нависонда: салому алайкум бародар, саломатиён аст? коро омад, як виза мепурсидагӣ нашуд праваи тоҷикӣ дар Россия кор ба кор мебиёд? пешакӣ раҳмат. дар ҳамин саволо ҷавоб додем, чӣ хеле ки гуфтем, агар ки кор карданӣ бошем, бояд праваи российский гирифтагӣ бошем. як нафар нависонда: як бор ҳамин тарзи истифода бурдани Аминаро нишон диҳед. гап нест, мо дар видеоҳои оянда ҳамон приложения тарзи истифодабарӣ, тарзи регистратсия карданша худо хоҳад видео мекунем ва барои шумо мефаҳмонем. Чилахон нависонда: салому алайкум ака, паукас патент кардам, 6 мошид патент уведомление накардам. аз ҳисобе ки хонашон будам ҳозир бошад 3 мошид дар Тоҷикистонам. не ки пули патента ҳар моҳаша споридестам. патент дар базаи МВД санҷидам, аннулировад нашида. моҳи ноябр Россия мерам, метавонам патент уведомление кунам ки аннулировад нашавад.
агар ки аннулировачидагӣ набошад, бале метавонед ки уведомлит бикунед. чунки дар ҳолате шумо патент мегиред ва дар муддати 2 моҳ уведомление намекунед, ӯ бо тариқи автоматӣ аннулироват мешавад ва вақте ки аннулироват шид, шумо аз сари нав наметавонед патент бигиред. як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум ака, барои без документҳо барои Тоҷикистон рафтан кадом аэропорт безопаснитар? дар ин масъала ҳеҷ чиз гуфта наметавонем ки мисол фалон аэропорт проверка надорад ё тафтиш надорад, чунки дар тамоми фурудгоҳҳо ин чиз дида мешавад. ҳамон рӯзе ки шумо меред дар аэропорте ки тафтиш каме, мисоли гап ҳамон рӯза зиёдтар мешавад. ба ҳамин хотир ин масъалада 100% ягон кас ҳеҷ чиз гуфта наметавонад. як нафари дигар нависондаи: салому алайкум ака, ҳамин депортатсия чӣ хел кушоданашам мефаҳмондӣ? ягон роҳш ҳаст ака? пешакӣ раҳмат. чанд суммера расход мешавад? метиҳам сума. дар бораи ба пул кушодани депортатсия, мисол касерам ки агар бигам мо ин корро мекунем, ин кори хатое ва ин ҳақиқат надорад, чунки ба сум депортатсияра кушода намешавад. некрӯз нависондаи: салом додар, барои ҳамин амина соҳибхонада проблема намешавад? не, соҳибхонада проблема намешавад. ҳамон касе ки дар дохили хона регистратсия кардагию, мисол ӯ одамо ягон проблема накунад, ягон мушкилӣ намешавад. як нафари дигар нависондаи: салом, ҳамин сол авфи калон мешуда бошад ё ин ки не? дар бораи авф ягон чизи достоверни информатсия нест ҳозира шуда. як нафари дигар нависондаи: фақат як хела видео, барои як хела набуданаш саволҳои такрорӣ камтар шавад. саволо ки такрориянд ҳар рӯз ва мо ба ӯ саволо ҷавоб мегардонем, ба ҳамин хотир дар назари баъзе нафарҳо видеоҳо як намуд метавонад. ин чиз аз мо вобастагӣ надорад, бародари азиз. барномаи имрӯзамона ҷанбаст мекунем ба ҳамин. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.